салом алейкум дӯстон ва бародарони азиз. Дӯстони азиз, дар ин видео мехоҳам як-ду корро ба шумо гӯям. Дӯстони азиз, барои он ки аз хотирам наравад, барои худ қайд кардам. Дӯстони азиз, кор ҳаст дар Туркия, вале мутаассифона ҷои аниқаш, адреси аниқаш нест. Кор дар фабрикаи пластика, ҷои хоб, хурду хӯрок медиҳад. номерояшро дӯстони азиз дар рӯи экран мегузорам. хоҳишманд бошад, метавонед ба алоқа баромада маълумот бештар гиред. дӯстони азиз, боз як кор дигар ҳаст дар ресторан, яъне ба кори офитсиантӣ. 10 одам дар кор аст, яъне 10 коргар. маошаш 13 000 лира, ҷои хоб, хурду хӯрок бепул. яъне ин манзили ин ҷои кор дар Стамбул, дар тарафи Султанбейли аст. дӯстони азиз, номерояшро мегузорам. касе ки хоҳишманд аст, марҳамат, ҷои кори тайёр.